дар коғи фарҳангии ноҳияи ҷайҳун даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид, ки дар он истеъдодҳои наврасу ҷавон ва ҳаваскорони санъату чеҳраҳои нав аз қичрҳои мухталифи ҷомеа иштирок намуданд. ҳайати комиссияи озмун, ки дар он намояндагони раёсати фарҳанг, идораи телевизион ва радио, иттифоқи нависандагон ва коршиносони мустақилу санъаткорони касбӣ шомил буданд, тибқи талаботи озмун ба ҳунарнамоии иштирокчиён баҳо дода, ҳамчунин барои омода гардидани онҳо ба давраҳои навбатии озмун маслиҳат ва фикру мулоҳизаҳои худро баён намуданд. Аз рафти баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳия аён гардид, ки масъулин истеъдодҳои нав ва ҳаваскорони санъатро аз доираи васеъи сокинону хоҳишмандонро ба ин тадбири фарҳангӣ ҷалб намуда, онҳоро дар сатҳи хуб омода сохтаанд. иштирокчиёни озмун суруд ва таронаву оҳангҳое ки пешниҳоди ҷамъомадагон гардониданд, таранномгари ваҳдату якдилӣ, дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ва дӯст доштани ватану хизмат ба он буд. Сипас аъзои ҳакамон ба сухан баромада зикр намуданд, ки миёни довталабони озмун наврасону ҷавонони соҳибистеъдод ва ояндадор зиёданд. Аз ин лиҳоз изҳори умед карда шуд, ки онҳо боз ҳам ҳамроҳи устодонашон болои худ кор карда, ба даври вилоятӣ бо омодагии боз ҳам беҳтар ширкат варзанд.